ҳамасола дар қаламрави вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳодисаҳои сӯхтор ба қайд гирифта мешаванд, ки аксарияташон дар натиҷаи риоя накардидани талаботи зидди сӯхтор ба вуқӯъ мепайванданд. Дар ин росто аз ҷониби кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ дар вилоят барои кӯдакони маркази инкишофи кӯдакони хадамоти оғохон дар шаҳри Хорух саёҳат дар бинои шуъба баргузор гардид. Кӯдакон имконият пайдо намуданд, ки бо кору фаъолияти кормандони хадамоти давлатии оташнишонии вилоят шиносоӣ пайдо намуда, аз фаъолияти наҷотдиҳандагон маълумоти мукаммалро ба даст биёранд. Дар рафти шиносоӣ бо ҷараёни кор кӯдаконро масъулин бо тарзи дуруст ба кор бурдани техника ва таҷҳизоти сӯхторхомӯшкунанда ба онҳо нишон дода, ба тариқи саволу ҷавоб байни ҳам суҳбат намуданд. аз посухҳои кӯдакон маълум гардид, ки онҳо оиди ҳодисаҳои сӯхтор ва риояи бехатарӣ тасаввуроти хуб дошта, кӯшиш намуданд ба саволҳои худ аз тарафи мутахассисони соҳа посухҳои мукаммал гиранд. мақсад аз гузарондани экскурсия ин яъне шиносоӣ бо шароити кории фаъолияти кории хадамоти давлатии оташнишонӣ мебошад ва тарзи риоя кардани оддитарин қоидаҳои бехатарии сӯхтор бо кӯдакони кӯдакистон саволу ҷавоб аз тарафи кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ шуда гузашт ва албатта кӯдакон аз ин тамошои фаъолияти кории хадамоти давлатии оташнишонӣ як шиносу як тасаввуроте пайдо карданд. ба кӯдакону наврасон гирду атрофи бино пурра нишон дода шуда, ин саёҳат дер боз дар хотири ҳар яки онҳо нақш хоҳад баст, зеро онҳо тавонистанд аз риояи техникаи бехатарӣ огоҳӣ пайдо намоянд. аз тарафи шуъбаи хадамоти давлатии оташнишонӣ дар вилоят баҳри ҳавасмандгардонии кӯдакон тӯҳфаҳо тақдим карда шуданд.